дӯстони азиз, иқдоми бурднамо 2022 аз ширкати Тисел идома дорад. ба рақами кӯтоҳи 707 занг занед ё ки фармони ситорача 707 панҷараро ирсол намуда соҳиби ID рақам гардед. ҳар як ID рақами шумо ин имкони бузург барои бурд кардани тӯҳфаҳои арзишманди иқдоми мо. хотиррасон мекунам, барои аввалин ID рақами соҳибшудаи шумо бонус ба намуди 300 мегабайт интернети ройгон ва дар оянда барои ҳар як ID рақами дигари шумо 30 мегабайт интернети ройгон шуморо интизор аст. ҳамагӣ ба арзиши 3 сомонӣ шумо метавонед ки аламин мошинаҳоро бурд карда бошед. хотиррасон мекунам, санаи 4 январ дар пахши мустақими телевизионҳои вилояти Суғд ва Сафина мову шумо дар бозии ниҳоӣ иштирок мекунем. ҳамагӣ фурсати хело кам боқӣ мондааст. фаъол гардед ва иштирокчии мо гардед. тӯҳфаи арзанда шуморо дар арафаи соли нав интизор аст. ширкати Тисел шуморо дӯст медорад.